از همه распаковкаи дӯст медоштаи ман ин распаковка очки ман беҳад очкиро дӯст медорам. Очки ҳам чашмҳои моро муҳофизат мекунад, ҳам аз афтоби гарм, ай шамоли хунук ва ҳам ба ҳар як тайму зебанда, ай стилни, модни, ҳама тарафа одама як зебу зинати дигар мебахшад. Ва имрӯз новинкаҳо, очкиҳои новинкаҳои солнцезащита аз ширкати Faberlic ман заказ кардам. Ҳамаи ай каталоги нашумода дастурӣ мешавад, лекин кадомитон ки VIP консултантен шумо метонен ки заказ кунен. Ай хити ҳозир як каша нишон метин ки упаковка чӣ хел мебиёяд. Ҳамаш упаковкада ана мехел мебиёянд. Дидем? Вот. Тигр. Чхелай тамоша бинам. Вот. Бо даже мешава ки да болоҳа ки сарам фефаса накардам. Боқи мон дашаҳӣ мекунем. Вақти қиматбаҳои шуморо ҳам нагирам. Ана мехел мебиёяд да упаковка. Ана иш бо хушрӯи бад. Анам халим очки мада мақулай ки чашма бини. Бисёр хушрӯ. Машаллоҳ. Да болои сарви дигаришаҳои мекунем. ишам тигр фақат гирди очки. Ай и ҳам гирдиш буд, ҳам дастакош. Мустаҳками хушрӯи свободна метонем ки пушенша. Вот. Как раз барои Тоҷикистон рафтанам. Чхелай. Да болои сар. Сразу вид дига мешавад. Ҳар як занаки тоҷик бояд стилни модни бигардад. Ва бо чунин маҳсулотҳои зиёд бизнес кардан дар ширкати Faberlic осон аст. Вот иш бо защита барои бини дорад, ки ваёшам бинира намеҷиқидан. Вау, машаллоҳ. Деча хушрӯбак. Аҷоибот. Да болои сар. Охиронаш. Очки действительно необычные, ҳамаш хушрӯ. Машаллоҳ. Вот. Иш сипсиё бо иш ай ҳамада хушрӯ бо иш. Ча хушрӯ. Вот.